Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳ Мансур, хонаи фурӯши мо дар светофор повороти Чулочка. Ана ҳамин доме ки хонаи фурӯши аст дӯстон, тирезавояш аз тарафи роҳи светофори кӯча мешавад. 8 этаж хона. ҳозир ин светофоре ки дефакт аст дӯстон. ҳозир рафта аз пеши бино даруни бино медароем, даруни хона маълумоти пурраи хонаро медиҳем, номерои соҳибхона дар поён мемонем дӯстон. занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб дӯстони азизи ман, ман аз дар пеши бино омадем. хонаи фурӯшӣ ана ҳамин тирезае ки мебинед ва ана ҳамин тиреза мобайл ҷои кайнсанед, як тиреза аз ин тараф, як тиреза аз ин тараф, 8 ошёна. пеши бино площадка, детский сад, стадион. ҳозир боз дар омада подъезд ва худи хонаро ба навор мегирем дӯстон. на подъезд дӯстон дуто лифт, легковой, грузовой. хоб дӯстон, мана ба 8 ошёна баромадем. аз лифт баромада тарафи дасти чап ду дархона гуфтем, 65 квадрат. хоб ростаки медароем дӯстон. аз тарафи дасти ростмон як ҷои шкаф мешавад, ҷо барои шкаф. якум дар ҷои ванна, кабина. питишка. полоаш ҳамаш ламинат. хона нав ремонт кардагиам дӯстон. с тарафи дасти чапмон як кухня мешавад, кухняи калон. ду дархона ва ҳоҷатхона. аз хона сар мекунем дӯстон. ин зал аст. инҷо ҷои кондисионер. ҳозир ростаки аз тиреза берун ба навор мегирем. пеши бино мактаб тирезаҳояш тарафи роҳ мебинем, роҳ аз тарафи вадвор. инҷо ҷои кондисионер. дуюмги хона.
ҷои кондитсионер ҳамааш тайёр аст дӯстон. Потолоку фигура, турбои отопление ҳамааш баровардагиам. Хуб, дар инҷо ҳоҷатхона, термос. ванна мешавад дӯстон. Кухня, як хона, ду хона, ҳоҷатхона. Як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Айнӣ, светофори Чулочка, байни светофори Чулочкаву светофори Скори де факто. Доми 18 ошёна, хона дар 8 ошёна қарор дорад. Ду дар хона 65 квадрат. нархи ин хона 699 000 сомон мебошад дӯстон. Боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 100 01 33 53. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. занг мезанед, маълумоти пурраи ин хонаро соҳибмулк медиҳад. нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунед, ҳатман кӯмак мерасонем.